Assalomu alaykum barodori aziz. Сразу мегӯям ки хушхабари беҳтарин барои ҳаматон ки рейси уральские авиалинии ҳуйшида ба Тоҷикистон бо мақсад қиматш када 50-60 ҳазор када будаш ба хотири хеле проблема буд. ҳоз бародоро бо мақсад хеле арзонаш кард. касое ки мақсад тарафи мақсад ай Москва кулоб мегирен бародори азиз 14-15 ҳазор ай мақсад ай ҳамин ҳамҷа тараф ковид ягом чи намеспорин ай дамаде фамаста ай Жуковский бисёр рейсош ай Жуковский ай ана тарафи Душанбе бошад агар ана чи ном дорад 15-16 ҳазор ай Душанбе касе ки тарафи Душанбе мера бародори азиз ана оз медонам ки ҳама савол ами чи мета ай тарафи Тоҷикистон ака чанд сумай мешава ки ай Тоҷикистон кадоме ки биёя мақсад электрони мо гирифташ метонем ай у тарафам исе меояд ай кулоб боша 34-35 ҳазор ай кулоб мақсад тарафи Москва меояд ай Тоҷикистон тарафи ай кулоб тарафи амисе мебиёен 34-35 ҳазор мақсад 34-500 34-800 34-35 та грубо говоря ана ай Душанбе тарафи Москва бошад 41 ҳазор ай бародари азиз мешава мақсад 40,500-800 41 муги 500 те времяи мақсад бозӣ мекна камтарак. Хулоса бародари азиз касое ки да билето дар кора илтимос ҳамата як бор хоҳиш мекунам илтимос ради интерес занг назара интерес ам интернетам буза миёви бародари азиз зед хезанг мена бародари азиз силбети ҷош 10 дора мепурси хавли я фикр мекунем ба зангат мезанем мегӯи просто ту да хона шидагӣ бекори вақти моро мегирӣ қадти 1 соати қадти мақсад гап мезанам мумкин 3-4 одам дига бародари гада билет дар кора кори ора буд мекунам барои бародари азиз илтимос ай ҳаматон хоҳиш мекунам касе да билет дар кори номеро дар поён ҳаста ҳамун нафаро занг бизанен любое время да хизмати фарқ надор соат чанди шавай рӯза обедакай любое время занг бизад дар любой точкаи дунё боши фарқ надор дар Питери дар Санкт-Петербург ёки дар Самараи дар Нижний Новгород ёки дар дига дар Қирғизистон Афғонистон ки ҷой да боши набошен фарқият нест бародари азиз дар Европа ҳам боши фарқ надор дар ки ҷой боши набошен занг бизанем билети электрони ба ҳаматона мегирем баъд ахираш гуфтем блогерои азиз илтимос шайтонитона бас кунем барои ду просмотр дачина ютуб ам пул наметия бас кунем дар чото мондана ки кранисо маҳкам шид аэропорту дига намепара ҳама 100% ҳама чиай бе ташвиш бародари азиз каси да билету дар кори марҳамат номеро дар поён ҳастай занг мезанем 24 соат дар хизматем ана баъди пишт мароз дидестен иҷа ҷой акай бобоҷина китоби қуръона дору вовочиё ба як чи дига мегум м меганам ёра м плюс меган барои бародарои мо бениҳоят амира бисёр мепурсиданд дар дига ҷо мақсад буд 2800 ами хеле ҷо бисёр буди мақсад нархҳои ҳами хе буд не ки ҳози мо бениҳоят бисёр бардем аксияш кардем амира 1200 рубл бародари азиз касое да ки дар кор бародари азиз марҳамат дар номеросо дар ҷа мемонам ини парада менависам ки мақсад хиҷама менависам номер мемонам дар авиакаса менависам номер мемонам авиакаса худам да занг бизанем барои билет ана кадоми да мақсад дорувои мақсад табиӣ дар кора китоби қуръон дар кора чӣ доруи бошем бародари азиз ина нигоҳ кунед мақсад ма нишонтон метиҳем тасбеҳ ҷои намоз ана чӣ мегӯянд барои риш гирифтан хулоса чизе ки дар кора бародари азиз фарқ надора барои ҳамин чизе ки шумо мебинед амҷада чизе ки бошад ин парада нами парада хиҷама тоҷикон хиҷама мекунам номрои монам ҳамин корхона акай бобоҷонай ва иҷада авиакаса менависам номрои хидмай бародари азиз 24 соат мақсад кор мекунем худованд ҳамата нигаҳбон боша фақат падешкаи шумо дастгирии шумо ки ин видеоро падилитса мекунӣ дар имо дори ватсап дори дар ки ҷой дори падилитса мекунӣ беҳтарин мешавад худованд ҳамата нигаҳбон боша. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.